ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. навиду ахборотҳои тозаро аз фаъолияти милитсияи суғд тавассути нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. манзури шумо менамоем. ҷомеа, ҷиноят ва ҷазо се мафҳуми ба ҳам алоқаманд мавзӯи асосии барномаи мост ки мақсади он баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон аст. бо озкиҳо мавриди корбарӣ ва таваҷҷӯҳи милитсия қарор гирифт. имрӯз дар барнома тамошо кунед. чаро мард фарзанди угайро мунтазам мегазид? милитсия муносибати бераҳмонаро ошкор сохт. барои ман дута писар дорам, мезан якума мекардам амно қатиам дӯстдорӣ газидан, аки хеле бад газидагӣ набудам ягон. мизбон меҳмонашро кушт. одамкушӣ дар Исфисор. дар Конибодом чорводуз ба мақсад нарасид. ҳамин се сар гова дидем, баъд як тавш номба занг задем. парвариши зиёда аз 400 бех кӯкнор дар қитъаи назди ҳавлигӣ сокини Панҷакендро ҷавобгар намуд. беназоратӣ донишҷӯёнро бемасъулият кардааст. реди милитсия камбудиҳоро ошкор сохт. ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. милитсияи шаҳри Конибодон боз як нақшаи чорводуздиро барҳам зада гумонбари ҷиноят марди 35 соларо баъди тасарруфу интиқол додани 3 сар моли калони шохдор дастгир намуд. муайяну ошкорсозии ҷинояти мазкур натиҷаи назорати оперативӣ ва ба таври шабонарӯзӣ сафарбар шудани кормандони фаврӣ дар минтақаи маъмурӣ мебошад. боз як нақшаи чорводуздиро милитсияи шаҳри Конибодон барҳам зад ки дар натиҷаи назорати қатъии оперативӣ ва ба таври шабонарӯзӣ сафарбар намудани кормандони фаврӣ ба даст омад. дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Ҳотамов Ризо Аловадинович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодон гумонбар дониста мешавад. гумонбаршуда шаби 14 ба 15 октябр ба қитъаи назди ҳавлигӣ рақами 204 воқеъ дар кӯчаи Усарови ҷамоати диҳоти Ғафурҷон Ортиқови шаҳри Конибодон ҳозир шуда аз набудани соҳибхона истифода карда 3 сар моли калони шохдори ба шаҳрванд Обид Мансуров тааллуқ доштаро тасарруф кардааст ки арзиши чорво 26 000 сомониро ташкил медиҳад. нияти дизӣ омада будем, ҳамин се сар гова дидем, баъд як тавш номба занг задем, мошин равно гуфтам, мошин рӯй кард, омада қатъи бор кардем. аммо рафиқатон аз мақсади шумо огоҳ буд? медонед ки моли чорво дуздӣ аст? чӣ гуфта фаҳмондед ба он? гуфтам ай хони худам бор мекунам. 4 рӯз пеш аз ҳодисаи ҷиноятӣ гумонбаршуда объекти дуздиро мушоҳида карда назди худ мақсад мегузорад ки онро тасарруф ва берун аз шаҳри Конибодон интиқол дода фурӯшад. бо ҳамин мақсад Ризо Ҳотамов нақлиёти боркаш киро намуда тахминан соати 1 шаб 2 сар модагов ва 1 сар гӯсоларо ғайриқонунӣ аз сайни ҳавлӣ бароварда бо кӯмаки ронанда ки аз қасди ҷинояткоронаи охирон хабар надошт ба автомашина бор карда ба самти молбозори шаҳри Истарафшан интиқол дода мешавад. қасди ҷиноятӣ дар ҳоле барҳам хурд ки дар шоҳрои Конибодон Ғафуров кормандони фаврӣ нақлиёти боркашро санҷиш гузаронида ҳақиқатро рӯшан сохтанд. дар идома дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дуздӣ будани чорво тасдиқ ёфт. ҳарчанд дар таҷрибаи амалӣ асосан шаҳрвандон дар ҳалли муаммои пешомада ба милитсия муроҷиат намоянд. дар ҷинояти мазкур милитсия ба соҳиби мулк хабар дод ки чорвои ӯ тасарруф шудааст, зеро то воқиф гаштани ҷабрида милитсияи шаҳри Конибодон ҳолати дуздиро ошкор сохт. саҳаре аз милитсия хабар омад ки молҳои манро боздоштиянд аз роҳ. то ҳамин ҳолата шумо бехабар будед? бехабар будам. гумонбаршуда бо расонидани зарари калон дар ҳолати рецидиви ҷиноят дуздӣ содир намудааст. хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ Ризо Ҳотамов қаблан соли 2016 барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шуда ҷазои ҳабсиро адо карда бошад ҳам боз такрор кардани одати бад ӯро на танҳо назди қонун балки дар ҷомеа сархам намуд. муҳаммад ҷураев истиқоматкунандаи 38 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоати диҳоти Исфисор дар хонаи истиқоматиаш бо меҳмони худ марди 32 сола кию низ сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад муноқиша карда бо истифода аз олоти табар ӯро зада ба ҳалокат мерасонад. аз рафти тафтишоти пешакӣ гузориши навбатӣ омода шудааст.
мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ сокини 38-солаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрванд Ҷураев Муҳаммад Юнусовичро гумонбар медонад, ки рафиқи 32-солаи худ Юнусов Рустам Акбаровичро бо истифода аз олоти табар зада ба ҳалокат расонидааст. Ҷинояти мазкур санаи 21 октябр тахминан соати 17 дар хонаи истиқоматии гумонбаршуда воқеъ дар ҷамоати Исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавли рақами 5 содир шуда баъди 2 рӯзи ҳодиса дар ин хусус нозири минтақавии милитсия маълумот гирифт. Дар меҳвари содиршавии ҷинояти мазкур маблағи пулӣ гардиш мехӯрад. Ҳар ду иштирокчии ҳодиса шуғли мардикорӣ дошта бо ҳам шинос мебошанд. Тебқи нишондоди гумонбаршуда тахминан 1 моҳ пештар онҳо дар ҳамин манзили истиқоматӣ шабро рӯз карда аз ҳисоби фурӯхтани оҳанпора соҳибхона Муҳаммад Ҷураев 650 сомонӣ ба даст меорад ва ҷиҳати оростани дастархон барои харидории маҳсулот ба мағоза меравад. баъди бозгашт воқиф мешавад, ки меҳмонаш 600 сомонӣ маблағи пинҳонкардаи ӯро тасарруф карда аз манзили истиқоматӣ берун рафтааст. бо ҳамин онҳо баъди гузашти 1 моҳ ба ҳам вохӯрданд. вақте такроран маблағамро пурсидам, ӯ маро таҳдид кард, ки боз як бор пурси худат ва хонаатро зада чапа мекунам. бо ҳамин гап назадам ва мақсади куштор дар ман пайдо шуд. бо истифода аз табар ин амалро анҷом додам. чун даъвои барқарор кардани зарар натиҷа надод ва баъди оне ки корашон дар мардикорбозор низ омад накард, онҳо нӯшокии спиртӣ истеъмол карда барои шабро рӯз кардан ба хонаи Ҷураев омаданд. мавзӯи суҳбати онҳо боз дар бораи пули гумшуда меравад ва бо таҳдиди ҷабрида нисбати соҳибхона ва баъдан бо истифода аз олоти табар ба сару рӯи меҳмони худ зада ҷароҳати ҷисмонӣ расонидан аз ҷониби соҳибхона Муҳаммад Ҷураев анҷомид. бар асари ҷароҳатбардорӣ Рустам Юнусов дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. рӯзи дигар гумонбаршуда Муҳаммад Ҷураев ҷасадро дар ҳезмхона ҷой карда ба аёдати хоҳаронаш меравад ва ҳодисаро ба онҳо нақл мекунад. дар идома хоҳарон нозири минтақавиро аз ҳолати рӯхдода огоҳ намуданд, ки ба ошкор гардидани ҷинояти махсусан вазнин замина гузошт. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мақомоти прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тафтиш мебарад. мавзӯи дигар, реди навбатии кормандони милитсия, ки бо мақсади назорати раванди таълим ҷараён гирифт, дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон гузаронида шуд. тавре ташаббускорон аз натиҷаи рейд иттилоъ медиҳанд, беназоратӣ донишҷӯёнро бемасъулият кардааст. тафсилоти мавзӯъро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд реди навбатии худро дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон гузаронид, ки мақсади он таъмини меъёрҳои муқаррар намудаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти касбӣ баъд аз муассисаи олии таълимӣ ва санҷишу назорати сифати таълиму тарбия ва муносибати донишҷӯён ба ҷараёни дарс дар ин донишгоҳ мебошад. риоя накардани талаботи низомномаи таълим, яъне дер ба дарс омадан ва бетаваҷҷӯҳӣ дар пӯшидани либоси дарсии тавсияшуда ҳолатест, ки гурӯҳи кории милитсия дар якҷоягӣ бо омӯзгорони вобасташуда ба қайд гирифтанд. чунончи 30 нафар донишҷӯ бе либоси дарсии тавсияшуда ва 24 нафар баъди соати 8 ба дарс ҳозир шуданд, ки донишҷӯёни факултетҳои инноватсия ва телекоммуникатсия, молия, бизнес ва идоракунӣ мебошанд. ҳолати мазкурро, ки бозгӯкунандаи беинтизомӣ дар раванди таълим аст, милитсия ба корбарӣ накардани маъмурияти донишгоҳ нисбат медиҳад. ин дар ҳолест, ки ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати омода намудани мутахассисони касбӣ ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус дода, рӯз аз рӯз шароити беҳтар фароҳам меорад. ҷавобан ба чунин ғамхорӣ мебояд масъулин бетаваҷҷӯҳ набошанд. ба низомдарории раванди таълиму тарбия ва назорати қатъии иштироки донишҷӯён ба дарсро милитсия яке аз омилҳои фаъолияти босифат дар омодасозии мутахассис медонад. донишҷӯёни қоидаи таълимро риоя накарда номнавис ва ҷиҳати корбарӣ бо онҳо ба раёсати донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон пешниҳод карда шудааст. тибқи реди нақшавӣ дар марҳилаи аввал шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иштироки донишҷӯ ба дарс ва риояи либоси тавсиявиро санҷад. дар марҳилаи дуюми чорабинии ҳуқуқӣ омодагии омӯзгор ва донишҷӯ ба дарс санҷида мешавад. санаи 27 октябр воситаи нақлиёти тамғаи номаълум дар роҳи нақлиётгарди Исфара Шӯроб пиёдагардро пахш намуда аз ҷои ҳодиса фирор кард. дар натиҷа пиёдагард
марди 32 сола ба ҳалокат мерасад. амалиёти боздошт ронандаи қоидастезро муайян намуд. баъди пахши пиёдагар дар ҳоле ки ба ҳаёту саломатии ӯ хатар таҳдид мекунад, ҷои ҳодисаро тарк кардани ронанда ҳаракати ғайриинсондӯстест ки ронандаи боинтизому поквиҷдон чунин амали ноҷавонмардиро раво намебинад. зеро мумкин аст ба ҳамин гуна ҳодисаҳо дилхоҳ инсони ба мо наздик дучор шавад. санаи 27 октябр тахминан соати 5:10 ронандаи автомашини тамғаи номаълум дар километри 6 роҳи нақлиётгарди Исфара Шуроб бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Солиҳов Худойназар Низомуддинович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳраки Шуробро пахш намуда аз ҷои ҳодиса фирор менамояд. зарбаи пуршиддати нақлиёт ба ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштани пиёдагар боис гашт ва аз саривақт нарасонидани ёрии тиббӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. дар натиҷаи амалӣ намудани амалиёти боздошт ва чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи шаҳри Исфара автомашини тамғаи Хондай рақами қайди давлатиаш TG4302 AA08-ро муайян ва ронанда Маҳмудов Баҳодур Абдуқодирович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи шаҳраки Шуроби шаҳри Исфараро боздошт намуд. акнун ронандаро дар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 212 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва 127 дар хатар мондан ҷавобгарӣ таҳдид мекунад. навори дигар оиди садамаи роҳнақлиётӣ бо оқибати марг ки дастраси мо гашт, ин пахши дучархарон мебошад. санаи 12 октябр тахминан соати 10:20 ронандаи автомашини боркаши тамғаи Kia Bongo ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳроҳи Душанбе Хоҷандчаноқ километри 290 ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, дучархарони дар канори рости роҳ ҳаракат карда истода марди 69 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Деҳмои ноҳияи Ҷабор Расуловро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарон ҷароҳати вазнини ба ҳаёту саломатӣ хатарнок бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, аз 8 декабри соли 2019 дар вилояти Суғд 6 нафар мақоми ҳуқуқии худро ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ гардонид. муҳлати муайянсозӣ ва қабули аризаҳо оид ба қайдгирии вазъи ҳуқуқии шахсоне ки таҳти амали қонун қарор мегиранд то санаи 25 декабри соли 2022 гузаронида мешавад. имрӯзҳо дар заминаи сиёсати инсондӯстона ва сулҳпарваронаи роҳбарияти олии кишвар бо мақсади таъмини шароити арзандаи зисту зиндагӣ санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ аз ҷониби мақомоти қонунгузор марҳила ба марҳила ба замони муосир мутобиқ карда шуда истоданд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, аз ҳамин гуна санадҳои ҳуқуқӣ аст ки аз санаи 8 декабри соли 2019 мавриди амал қарор гирифт. қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилӣ аз ҷониби давлат гузаронидани иқдоми якдафаина оид ба афвро ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди давлатҳои собиқ Иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, муқаррар менамояд. шахсоне таҳти амали ин қонун қарор мегиранд ки онҳо то санаи 31 декабри соли 2016 ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гаштанд. дар хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилояти Суғд барои қабули муроҷиати шаҳрвандон шароит ва муҳити созгори хизматрасонӣ фароҳам карда шудааст. муҳлати муайянсозӣ ва қабули аризаҳо оид ба қайдгирии вазъи ҳуқуқии шахсоне ки таҳти амали қонун қарор мегиранд то санаи 25 декабри соли 2022 гузаронида мешавад ва имконияти хубест барои ба даст овардани шаҳрвандӣ. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳад ки то санаи 22 октябри соли ҷорӣ 6 нафар шаҳрвандон зодагони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя ки то ин дам шаҳрвандии ягон кишварро ба даст наоварда буданд, бо татбиқи меъёри қонуни мазкур соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ гардиданд. хадамоти шиносномадиҳӣ аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки меъёри сабукидиҳандаи қонунро самаранок истифода баранд ва ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқӣ ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба хадамотҳои шиносномавии маҳаллии зист муроҷиат намоянд.
дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи вилоятӣ оид ба волейбол байни дастаҳои муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ оғоз шуд. ин чорабинии варзиширо академияи вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо федератсияи волейболи тоҷикистон ташкил карданд ки давоми 3 рӯз дар толори варзишии факултети 4-уми академияи вазорати корҳои дохилӣ идома ёфт. дар доираи чорабинҳо ба муносибати рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон тибқи нақшаи муштараки академияи вазорати корҳои дохилӣ ва федератсияи волейболи тоҷикистон дар факултети рақами 4-и академия мусобиқаи кушоди варзишӣ дар намуди волейбол байни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ оғоз ёфт. 10 даста аз донишкадаву донишгоҳҳо ва коллеҷҳои минтақаи суғд ҷиҳати иштирок номнавис шуданд. мақсади чорабинии варзишӣ таҳкими дӯстӣ байни донишҷӯён, тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ аз нашамандӣ ва густариши ин намуди варзиш гуфта шуд ки таҳти шиёри якҷо бо маводи нашадор мубориза мебарем ҷараён гирифт. дар маросими кушодашавии чорабинии варзишӣ ки дар майдони сафороии факултети рақами 4-и академияи вазорати корҳои дохилӣ баргузор гашт, ташаббускорони чорабинӣ ва намояндагони дастаҳо иштироку суханронӣ намуданд. аз ҷумла зикр гардид ки варзиш дар баробари тарғибгари дӯстӣ будан ҳамчунин омили эътимодноки солимгардонии ҷомеа ва пешгирикунанда аз амалҳои номатлуб эътироф шудааст. мутобиқи оинномаи мусобиқа танҳо он варзишгароне ки дар шӯъбаи рӯзонаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии вилояти суғд таҳсил менамоянд иштирок карданд ва мусобиқа аз 27 то 29 октябр ҷараён гирифт. 4 дастаи пешсаф ва ғолибони чорабинӣ дар ҷараёни мусобиқа бозии хуб нишон дода бо риояи қоидаҳои дар федератсияи байналмилалии волейбол пешбинишуда ҳарифони худро шикаст доданд. дар давраи ниманиҳоӣ дастаи академияи вазорати корҳои дохилӣ бо дастаи мактаби варзишии бачагонаи ноҳияи бобоҷон ғафуров, дастаҳои донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес, сиёсати тоҷикистон ва коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Бӯстон байни ҳам сабқат карданд. бо нишон додани бартарии варзишӣ дастаи донишҷӯ волейболбозони донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон ва академияи вазорати корҳои дохилӣ ба давраи ниҳоӣ роҳ ёфта, дар натиҷа дастаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон ҷойи аввал, дастаи академияи вазорати корҳои дохилӣ мақоми дуюмро соҳиб шуд. барои муайян кардани зинаи сеюми ифтихорӣ дастаҳои коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Бӯстон ва мактаби варзишии бачагонаи ноҳияи бобоҷон ғафуров майдондорӣ карда волейболбозони коллеҷ пирӯзӣ ба даст оварданд. ғолибони ҷоизадорони мусобиқа дар доираи чорабинии фарҳангӣ варзишӣ зери унвони корвони зидди мухаддароти 2020 ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад, бо ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ мешаванд. агар раванди зиндагӣ дар доираи қонун сомон меёбад, оқибати он танҳо пешрафту сарбаландӣ аст. бо ҳамин орзуву ният барномаи имрӯзаро хотима мебахшем. ҳарчанд ҳифзи амнiyatу тартибот ва пешгирӣ аз ҷинояткорӣ вазифаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот бошад ҳам, иштироки шаҳрвандон дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ аз манфиат холӣ нест. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр.